Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорам. имрӯз дар аэропорт Жуковский қарор дорем. Мехостем яккаме шумода маълумот расонем. Пешай мавзӯъро сар кардан номерҳоро мемонам ки барои билет ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешава. Метонед дар WhatsApp нависен, нархи наворо фаҳмен ва ба дили пур бигем ки харидорӣ кунед. Барои регистратсия ҳамчунин Москва ёки Московский област метонед муроҷиат кунед ҳамин номерода. Хоб аэропорт Жуковский чӣ хеле ки мебинен, аэропорти хурда, аэропорти оддӣ бигем проверкаам надорад, чӣ хеле ки дар ҳамаи видеомон мегем нафарҳое ки документҳошон проблема дорад, документ надоранд ба ҳамин аэропорт мераванд. Баъзан вақт бигем вақти аэропорт омадан дар наздикии раҳда баъзеҳоро месоместан, мошинҳоро манъ мекунанд, документ мепурсанд, вале аэропорт худаш тенҷаи мақсад беташвиш. Вале мақсади асосии видео чие ки ҳастанд бародарҳое ки бигем загранпаспорт доранд, ёки бигем загранпаспорту мигратсионӣ доранд, ёки загранпаспорт мигратсионӣ регистратсия доранд, вале вақти рафтанда возвращение народина мегиранд. Хай аэропорт Жуковский бигем тенҷаи проверка надорад, вале ки кадом нафаре ки бигем видеомона тамошо мекуна дамадед ва ёки вунуковада баъзан вақт бародарҳоро документ мепурсанд. Ва вақте ки ба о аэропортҳо мераванд бигем документ ки мепурсанд возвращение народина нишон метиҳанд, баъд подозрение да меғалтанд мақсад чӣ ба возвращение народина гирифта гуфта мебаранд отделение бигем отпечатка мегиранд, проверка мекунанд. ай ҳамин сабабҳо бигем ай рейс мемонанд ёки мақсад штраф мекунанд барои ҳамон нафарҳое ки бигем ҳамон загранпаспортам ки дошта боше ай аэропорт Жуковский билет бигирем биёен таможни контрол да мақсад мигратсион кардем ки пурсидан мегӯем гум кардагим ва беташвиш мегзарен мерен, ёки регистратсияам надошта боше дар таможни контрол бигем регистратсия намепурса шуморо ва беташвиш мере. ай ҳама варианти хубаш ҳами ай ва шояд баъзеҳо фикр кунанд ки возвращение народина гирем депортатсия намекунанд. Не, хато мекунанд. Депортатсия кунанд ба возвращение мерем, ба загранпаспорт мерем, мақсад ки мерем. ҳамира мехостум бирасонам. боқӣ паноҳи Аллоҳ худтона эҳтиёт кунем. миннатдорум ай ҳамат бошед.